дар иҷлоси имрӯзи маҷлиси намояндагони тоҷикистон қонуни конститутсионии асосгузори сулҳу ваҳдат ва пешвои миллат бо баррасии тӯлонӣ ва бо якдилӣ қабул шуд. лоиҳаи ин қонунро эмомалӣ Насриддинзода раиси кумитаи қонунгузорӣ ва ҳуқуқи инсонии парламент муаррифӣ кард. дар сарсухани қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи вазъи сиёсӣ ва ҳуқуқи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҳамчун барпокунанда ва бунёдкунандаи давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон шинохта шудааст. ба 8 моддаи ин қонун тағйирот ворид шудааст ва муҳимтарин тағйирот ин таъсиси фонди пешвои миллат ва ордени пешвои миллат мебошад ки дар қонунҳои қабли ин вуҷуд надоштанд. ҳамчунин дар иҷлоси имрӯзи парлумони тоҷикистон қонуне ки ба президент ва хонаводаи вай бевосита рабт мегирад қонуни конститутсионии таъминоти иҷтимоӣ, хизматрасонӣ ва муҳофизати президенти тоҷикистон низ баррасӣ ва қабул шуд. нуктаи ҷадиде ки дар ин қонун омадааст ин якумрӣ дар ихтиёри президент ё раиси ҷумҳурии тоҷикистон боқӣ мондани ҳамаи имтиёзҳо ва муҳофизон пас аз мақом рафтани президент аст. дар ҳоле ки зимни баррасии ин лоиҳаи қонун бештари намояндагони парлумон аз хизматҳои бузурги Эмомалӣ Раҳмон дар истиқрори сулҳу субот дар Тоҷикистон ва ташаккули давлати мустақили Тоҷикистон сухан мекарданд, Шукурҷон Зуҳуров раиси парлумони Тоҷикистон аз онҳо хоҳиш кард ки аз васфи шахсият гузаранд, чун ин қонун на дар бораи шахсият аст, балки дар бораи мақоми раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ё президенти Тоҷикистон аст.